Салом духтарам, хуш омадем ба канали мо. Умедворам ки сиҳату саломат ҳастед. Ма ози кофемашина надорам. Кофемашинаи ма дар Тоҷикистон. Ман ҳамхале якта приборча гирифтам. Кати капучино када мешавад, беҳад пенқаи баланд мекунад, кафки бисёр мекунад. ҳамхале агар ёвен духтаро бигиран, ҳатман кофеш ай ҳамун кофемашина фарқ карда намешавад. Мо мешинем завтрак мекунем, каси хурдеса бошеш ҷои то. Ҷама хӯрок пухтам барои обед. ҳозир самбуса мекунам. ина хамира кардам духтаро. ҳозир фарш карда тез самбуса тайёр мекунем. Фаршам тайёр шид духтаро, ҳамаша печонда духовкада монда пухта мегирам. духтари калони ман кашиданда завқ дора. нигоҳ кунед, худаш монда ҳамин видео нигоҳ карда мекаша, монанд мекаша. ҳозир ман шумода нишон медиҳам кашидагиёша, расмоша. ҳамаи ҳаме духтари ма кашидагиай монда. ай видео тамошо карда худаш кашидагия ида ҳеч ки ёд додаги нест, ягон хел курс рафтаги нест. худаш ҳам хел тамошо карда, нигоҳ карда завқ ки дора кашидагиай. Чӣ кашидая фарш? Ма пирашки тайёр кардесам. Пирашки кефиркати, бедрош, осонакак. ҳозир хурда ия раҳ меброим. духтаро, ма хостам шумо кати як хабари дигая поделиться кунам. мо хона харидесем. хеле ки ман гуфта будам шумо да мо вилла гирифтагем. Вай ҳоли тайёр шидаги нест. 3-4 сола тайёр мешава виллаи мо иншоалло. То вай мо нахостем ки квартиран бестем. Барои ҳамон мо бо квартира харидесем. мо иҷа хела фикр кардем. Аввал хостем квартиран бестем. Квартира иҷада арзон нестай. ай $10,000 сар мешава. ҳаваям агар ки як бедрум бигирӣ, бо бе чизу чора удобства вообще надора. Барои ҳамон вақте ки квартираи состар ки гирифтӣ, вай минимум $25,000 да мегирӣ. ҳамуда мо фикр кардем, шавҳарам карди маслиҳат кардем ва ҳамин хулосада омадем ки лучше мо квартира мегирем. и квартира всё равно зарараш намераса, ояндаи кӯдакода хуб мешава ва меиста моли худ монай. Барои ҳамин хулосада омадам. мо омадем ҳозир айҷа ай бинои нав квартира харидесем. хонаи мо ай 200 метри квадрати боратай. и хонада мо пули калон додесем барое ки домдоми навай ва новостройкаи замонавиай. иҷадам ранги худмон агар ки дом тайёр боша, нархаш қимата. агар ки ай новостройкаи ҳолини дастроини гирифтӣ, нархаш бо арзонтарай. плюс 17000 дирҳам чарҷ сервис дорад. чарҷ сервис яъне ки охрана мешава поёнда подъезда 1 метражда. и бассейн дора, и дом ҷим дора, ҷое ки машқ мекунем, подъездҳои тоза мекунанд, мешаванд. ҳамаш ҳамин пулда дохил мешавад. хоб ҳар моҳ мо бо ғайри и пули свет месупорем, пули об месупорем, интернет подключат мекунем, пули интернет хай ё шаки бо хеле ки ҳамин давлатҳои хидмотаи ҳамон халида. фарқияти иҷа ай давлати хидмат ҳамин чарҷ сервис шай ки барои бассейну барои ҳамин ҷим и барои ҳамон охране ки дар 1 метр мешина фақат ҳамоай. чарҷ сервис ҳама ҷода нархаш ҳар хелай. ай дом зависит мекунад, территория зависит мекунад, ай квадрати хона зависит мекунад. даводави документ хела тул кашид. бояд ки иҷада шодкушоӣ карта бигирӣ. ай ҳамин иморат картаи иморат картаи Тоҷикистон намешавад, шоти Тоҷикистон намешавад. бояд ки иҷада ай сари нав шот кушоӣ. барои шота кушодан давода хела зиёд мекунӣ. бояд ки ҳатман ту иморот айди дошта бошӣ. айди иморотӣ дошта бошӣ. ту бояд ки дар иҷаи даромад дошта бошӣ. картат бояд ки
баланс дошта боша, сум дошта боша. Хай бо ҳами қонуни қоидаҳои худша дорад. Даводав хеле бисёр даводав кардем мо барои харидани ин хона. иншоаллоҳ ки видеои оянда ман шумода нишон медиҳам. вақте ки мо кӯчидем ҳатман ман шумода нишон медиҳам хонамона бо чӣ нозукиё дора. ҳамаша шумода гуфта мегзарам духтаро. корамон қариб тамом шид духтаро. мо нотариус рафтесем барои имзо мондан, печать мондан. иншоаллоҳ ки камуш монд. инҷа омадем барои гирён кардани обу свет монд. инҷо пешаи хона дар омадан ҳатман обу светро гирён мекунӣ, сум медиҳӣ, баъд свету обта гирён мекунам. мо ҳолем даводаи мактаби кӯдаку даем. давода барои мактабам хеле зиёда иҷада. бо ман дар ягон видеом алоҳида ҳамаша гуфта мегзарам. ҳозир мо иҷо бритиш скул омадаем. ҳозир иҷада кани собеседование мегзаронем, мебинем маъқул кишид мактаб. баъд иншоаллоҳ ки кӯдакуя дохил мекунем. инҷада агар мактаб маъқул шид, кӯдака ҳатман имтиҳон мекунанд. агар имтиҳон гузашт, баъд кӯдакуя мактабда мегиранд. унҷа маъқул нашид духтаро, мо американ скул омадаем. бо американ скулда духтаро бача алоҳида мехона аз синфи 4 боло. ҳозир иҷа бо собеседование мегзаронем. агар кӯдакуда маъқул ки шавад, имтиҳон мегираншон. а имтиҳон ки гузаштан, иншоаллоҳ ки баъд мехонанд ҳамҷа. инаи юниформашонай, либоси мактабишон. инҷа нигоҳ кунем. территорияшон алоҳидаай. ин тараф сексияи бачаҳояй, ин тарафаш боша ай духтаро. набинем алоҳидаай. инаи нархи мактабай ҳар як синфда нарх ҳархелай. плюс барои юниформа, барои китобо, барои транспорт и иҷода барои хӯрок гуфтагӣ нест, барое ки дар вақти коронавирус хӯрока гирифтагӣ будиян бо мондиян.